Ин ҷое ҳаст, ки не тағабозиай, не амакбозиай, не бачаи холагӣ. Ҳама ба як зина боло мераванд. Майда майда, кампири мустафед, ҷавон, ёш, ҳама қариб 5-6 соат ҳаминҷа дам мегиранд, хоб мекунанд, ждать мекунанд. Здесь Москва. Ина ҳама пири ҷавон. Ай ватан, ай пеши падару модар, зану фарзанд ҳеҷ кас ай хастандиш намеяд. Баъзе инсонҳо аз соати 4-и саҳарӣ омагиянд, то соати 5-6-и бегаира ждать мекунанд. Дар дасташон варақча доранд, номерай. Аммо номерро бояд дар ҳамон телевизорҳо бубурянд. Нумта мегиранд, мера баъд ждать мекунем, медуроем. Ина мардам мегӯяд, ки хобаш хӯрдагиай. Баъзе инсонҳо чанд бор хобаш бурдагиай, нумаша хондагиянд, нахестаи хобаш, сӯхтаи нумаш, бо рафта ай берун номер гирифтай, бо дур омадай. Инҷа фарқ надорад бачаи амакӣ, бачаи холаи, сум дорӣ, надорӣ, ҳама якай. Ина калиширан ҳаминҷа ждать дорад. Ҳаминҷа хоб мекунӣ, ждать мекунӣ. Чӣ кор мекунӣ? Хай, инҷа ки Москва ҳамин хела. Нафорат кор накунӣ, дам мегирӣ, дар хонатон намеоӣ. Ина якай саҳарӣ омагиянд, хобанд. Мегӯӣ хонаи чаш бошад. Инҷа бисёртар ҳамдигарро дар ҳаминҷа дарк мекунӣ, мешиносӣ. Вақт меёбӣ барои гап задан, мешиносӣ. Нигаҳ кун. Ҳамин ду миллат доим дар азобай. Тоҷику узбек ҳол надоранд. Э тоба, э тоба, ғарибия, ғарибӣ. Ғарибия ба нумуш мегӯ охи. Ин ҷое ҳаст, ки аз ҳама минтақаҳои Россия ҳамин ҷамъият дакмит мекунанд. Здесь Сахарова Фемиз Ляпатин. Хеле номера мегиранд, номера дамтисе. Нигаҳ мекунӣ, ки ҳама номера дамту телевизор баромагия. Баромагӣ боша, медави дига, робоворӣ мешинидам устадча. Ина калиширон намиҷа ба ҳавас қиз ҳамаро ҷамъ сар дошт, суҳбат дора ай ҷавониёш. Ина соати 8-и шаб шуда, мардум бимесазад. То хонашон мераванд, соат 11 мешавад. Ина чӣ кор кардем? Ина мардум ранги моча роҳ мераванд. Ин ҳаминҷа мо ин ҳаминҷа соати 8-и бегаштага калишира ждать дорум. Баъд бибуря дакмит кунӣ, ай патентспорӣ баъд бибуря, ҳамонро ждать дорум. Бияку мерем, хона мерем. Анқадр кишна иштам, ки мурдам кишнагида. Як тин надорам набарам. Ки ҷо барам, чӣ кор кунам? Хай, дарда ба кӣ мегӯӣ иҷа, фақат ба Аллоҳ. Аллоҳ ҳамдаму ҳамрози мо аст иҷа.